Ассалому алайкум бародаро, салом ба кулли мардуми муҳоҷир ва подписчикои канали Автолайф. Хуш омадем ба канали мо. Бародаро, дар навори имрӯза мо 12 мошини фурӯширо омода кардаем ва пешкаши шумо мегардонем. Навора тамошо мекунем бародаро ва дастгириро ба мисли ҳамешагӣ фаромӯш намекунем. Саломат ва зинда бошен. ва мошини якум бошад Opel Zafira. Солош 2006, кузов минивен ва объёми мотор 1.8 ва 140 000 пробег дорад. Газ бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш механикай ва соҳиб мошин гуфтааст ки мошинум дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Харидори конкретни бошад занг бизана, бо чақчақ мекунем ва нархаш 73 000 сомонӣ бо арзона мешавад. ва номрои соҳибаш 987 71 77 17. ва мошини деюм бошад BMW X5, солош 2011, кузов кроссовер ва объёми мотор 3 ва 160 000 пробег дорад. Мотор дизелай, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай ва гуфтааст ки мошин Европай ва дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархаш 185 000 сомонӣ бо арзона мешавад. ва номрои соҳибаш 927 70 00 36. ва мошини сеюм бошад Toyota Camry, солош 2012, кузов седан ва объёми мотор 3.5 ва 90 000 пробег дорад. бензини холияй, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай ва соҳиби мошин гуфтааст ки нархаш 158 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, бо муомила мекунем, бо арзонанӣ мешавад. ва номрои соҳибаш 907 71 20 10. ва мошини чорум бошад Hyundai Elantra, солош 2008, кузов седан, объёми мотор 1.6 ва бензини холияй, растамошка шидагӣ, коробкаш механикай ва дар ҳамҷа соҳиби мошин камтар маълумот додагӣ аст ва гуфтааст ки мошинум якдастай, газа дидагӣ нестай. нархи 60 000 сомонӣ бо арзона мешавад. ва номрои соҳибаш 881 88 88 70. ва мошини панҷум бошад Lexus RX, солош 2008, объёми мотор 3.3 ва 150 000 пробег дорад. бензини холияй ва дар ҳамҷа соҳиби мошин гуфтааст ки гибридай, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай ва гуфтааст ки Европа, 4 баллони нав, акклиматорш нав, мошинум ягон камбудӣ надорад, фақат мешинӣ ҳайш мекунӣ. нархаш 140 000 сомонӣ бо арзона мешавад. ва номрои соҳибаш 985 14 82 59. ва мошини шашум бошад BMW 5, солош 2000, кузов седан, объёми мотор 2.5 ва газ бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай ва дар ҳамҷа соҳиби мошин гуфтааст ки мошинум дар ҳолати хуб қарор дорад, масъалаи кузовзагиам надорад. нархаш 35 000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, бо муомила мекунем. ва номрои соҳибаш 908 33 91 31. ва мошини ҳафтум бошад Mercedes C-ка, солош 99, объёми мотор 2 ва 171 000 пробег дорад. газ бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш автоматай ва гуфтааст ки алишам мешавад бо ягон Opel Astra G ва нархи мошинаш бошад 70 000 сомонӣ бо арзона мешавад. ва номрои соҳибаш 924 44 44 92. занг мезанем бародаро ва номи канали Автолайф салом расонем, бо барои шуморо арзон мекунанд.
Машини 8 боша Mercedes S-Class, сол 2007, кузов седан, объеми мотор 3.5 май ва 34000 пробег дора, бензини холияй, растамошка шидагӣ ва гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуб қарор дора, ягон камбудӣ надора, 1 сол ҳуҷҷат, пробег 35000 раднойшай ва гуфтааст ки як дастгаштагиай ва нархаш 200,000 сомон бо арзона мешава. ва номрои соҳибаш 900 00 33 66. ҳамошин наҳам боша Матиз, солаш 98 май, кузов хечибек ва объеми мотор 1.1 ва 150,000 пробег дора, газ бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш механикай ва гуфтааст ки мошинам дар ҳолати хуб қарор дора, кондитсионераш кор мекунад ва нархаш 17,000 сомонӣ бо арзона мешава. ва номрои соҳибаш 926 09 06 06. ҳамошин даҳам боша Некси, солаш 96 май, кузов седан, объеми мотор 1.6 ва газ бензинай, растамошка шидагӣ, коробкаш механикай ва дар ҳаминҷа соҳиби мошин камтар маълумот додагӣ аст. мошинам дар ҳолати хуб қарор дора, пусидагӣ задагӣ надорад, чашкиҳои тоза бо арзона мешава ва нархаш 12000 сомонӣ ва номрои соҳибаш 985 17 47 27. ҳамошини 11 боша як бародар дар шаҳри Москвай ва мошиниша рӯй кардия, мегӯяд ки мошинам дар шаҳри Душанбе қарор дора ва солаш 99, объеми мотор 2.8 ва 10 моҳ ҳуҷҷат дора, дискои рамашка, кондитсионер кор мекунад, бензини холияй, умуман газа дидагӣ нест, нархаш 78000 сомонӣ бо арзона мешава ва номрои соҳибаш 926 58 60. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ҳамошини 12 боша Opel Astra 8, як бародар дигар рӯй кардагиай ва гуфтааст ки солаш 2006 май, объеми мотор 1.6 ва мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, вагониай, нархаш 52000 сомон бо арзона мешава ва номрои соҳибаш 909 91 91 81. ва ин буд бародаро 12 мошини фурӯшие ки мо дар наҳори имрӯза пешкаши шумо гардонидем ва наҳорҳои нави моро ҳама рӯза интизор бошед ва саҳар насиб кардӣ боша. як видеои нави дигари мошинбозори Душанбе мебирояд ки мо бародаро рӯзои шанбе бозор мерем ба мошинбозор ва ба арзитара сёмка мекунем мошинои шуморо гуфтагира ва ҳар рӯз қисм ба қисм як видео карда пешкаши тамошобино мекунем. ва раҳмат ба он бародарое ки моро дастгирӣ мекунанд, лайкҳои худашонро дариғ намедоранд ва бародаро видеоро ба дӯстонатон поделитса кунед дар тамоми шабакаҳои иҷтимоӣ. то видеои оянда худованди меҳрабон ҳаматан нигаҳбон боша, саломат ва зинда бошем. бародарон як Astra F хазбеки гар солаш 97. biz ma mashina qishib bo'ladi. Tomosha qiling. Qanday aka bloger? So'zi aka jona avlo qo'yar. Amira qo'yar. Dar tavsham deydi. Bada bora nima bekmi? Tamam. Bu barlar salon shabana var میگیرم. Qo'ymazda, ko'ra fasilata megirsan. Xo'p. Bay Rasta podiyomnikosh konditsioner nadora. Samfer ha چه زورا bagajda samfer bu ishga ko'pinamish vaqt bachayush avaz doran motor yoki 6 prosta yo'q aka. Чёрта резина более-менее, газ, бензин. 3000 купим aka. Бодорам умило хагу.
نمره تلفن تاکا بگو بونه 181 181 03 03 87 03 87 03 خب باردار زنگ میزنه معامله داره